Ассалому алейкум дӯстони азиз. Созаи нағзаи саломатӣ хубай духтарако бинен чихе обуфои фасони туркӣ омадагиай дар бозори Корвон тарафи Пажарка дим дарвоза 108 магазин ряди магазинои шишагӣ мешава беҳад хушрӯ борои иҷа фақат турецкиан туркӣ фасон доранд. Ина марҳамат ози ман нархоша шумода нишон метам. Аз ино навор доштем 350 сомонӣ ҳози акция эълон кардагиан 300 сомонӣ. Инора кадомиша мегирен духтарако 300 сомон мана бинен чихе рангои хушрӯ качествои нағз ёшама ана инош 250 будан 200 сомон шидан. Иношам бошад 300 ана иноям 350 будан 350 будан ина ино 300 сомон шидан. Диден чихе фасончаян духтаро ина намудошко ҳам қасаб бука ки хушрӯам подам ба беҳад фасон меиста мана аз ҳар якташ нигоҳ. Ассалому алейкум занҳои азиз. Ман Ситора Юсупова аз закреплёни бриллиантиви директори ширкати Фаберлик ҳамаи шумо занҳоро ба кор ба командаи худам даъват мекунам. Барои шумо чунин тӯҳфаҳои қиматбаҳо харидорӣ кардаам. Барои он нафароне ки ба унвони директорӣ мерасанд ангуштарини тилло тӯҳфа мекунам. бинен чӣ хеле зебо. Барои он нафароне ки ба унвони серебрини директорӣ мерасанд дастмонаи тилло тӯҳфа мекунам. барои он нафароне ки бриллиантиви директори ширкати Фаберлик мешаванд дар командаи ман набори бриллиантиви тӯҳфа мекунам. инҷо клончик ва гӯшвори бриллиантдор ҳаст ки ҳамроҳи худ документ дорад яъне паспорт дорад. барои он нафароне ки нав корро оғоз мекунанд чунин тӯҳфаҳои лозима барои хона мондагием. марҳамат дар ватсап барои кор нависед муфассалтар маълумот гиред. Кунен ҳам зардиш аст ҳам сериш баъдам пешкушодагиш ҳаста ҳам хел пешакаш маҳкамак. Хулас мана ино ҳози 300 сомонӣ штагиан. Баъд ина машҳураҳои оригинал омад турецки тоза 450 сомон ира то 600 мефурӯшанд ин модела. шумо метавонед иҷада омада 450 сомонӣ харидорӣ кунед. як бор бо биёед бозора муқоиса кунед хитон бинед духтаро нархора. мана ин моделша бинед иш замшувия мана ино бо хел санчадорако. хулас 450 сомон нами се модели новинкаи фасон. ана барои ҳоҷияҳо ҳастай. ино чандан? ина ин модело 250 сомон будан ҳози 200 сомон штагиан кожаи тозаи баъд саб бука ки хушрӯанд духтаро ина бинен нархи беҳтарин кардагиан 200 сомон. марҳамат хоҳишмандо ман рақамошонам мемонам дар рӯи экран. доставка ҳам русия доранд ҳам дохили тоҷикистон доранд доставка. ана баъдан бо ҳастай анам хел шлёпкои фасон иношам ҳамаш 200 ина кадомеша ки мегирен турецки тоза ҳамаша 200 сомонӣ кардагиан. марҳамат духтарако як бори дигар такрор мекунем. бозори Корвон тарафи Пажарка дуюм дарвоза якум ряди магазинои шишагӣ мешава 108 магазин. баъд бо румолои тоза турецкиан румолои чоркунҷаи хушрӯ туркӣ беҳад фасон накан калонаи размерошон инора чанд каден 100 сомонӣ акция кардагиан. марҳамат дар ҳақиқат ҳам фасонай духтарако аз има гирифтам штоманамда беҳад маъқул шуд фасонакай материалшам сангчошам фасонай хушрӯан ина духтарако. шарфо ҳастай. шарфотон чанд суман? шарфошон 100 сум 80 сум. хулас беҳад нархҳои хуб. ана баъд бо киртоошона арзон кардан ино ба гиза будана ина ба гизаҳои фасона 380 сомон кардагиан. ҳама намуд ранг ҳама намуд размеру модел ҳастай. ина бинед духтарако ба гизора касе ки пӯшидагиай медонанд ки чихе качествои нағз доранд. ино 600 сомон буданд 550-600 сомон буданд ҳозир бошад ино нархошон ҳамаш 380 сомон шудагиа. ина бинед вишифка дорай аҷоибот хушрӯвай ина рангошон моделошон бисёра. ина иш бо вишифкаш дига хелая мана нигоҳ кунед духтарако иш бо вишифкаш дига хелай пешакои киртаям вишифка дора. ина сиё мегуфтанд сиёшам ҳастай. иша бо моделиш дига хелай. диден модело ҳар хелаян. ҳозир ман пешакшонам нишон тим духтарако тамошо кунед мана диден 380 сомон беҳтарин вариант барои шумо духтаро. мана ина пешакошон аҷоибот фасонои хушрӯи баъд доранд. ина оз мани кендам
нишон метум бинед да манекенда чӣ хелан ҳамин модело кадомеша ки мегирен духтаро 380 сомон шудагиай ба гизаи турецки мана курта намедузонед анамхе як куртаи тайёр метонен омада аз ин нуқтаи савдо харидорӣ кунен ана инчунин духтарако инаи тарафшона бинен инаи ёшчанс майгли сирху ҳамаи ҳамино ҳамаш туркиян духтарако 380 сомон шудагия мана диден аҷоиб хушрӯ анаи сафедо паткла доран 500 сомон мана ҳоҷиаҳо ём вишивкадор паткладор фасонак 500 сомон сафедо интихобуш бисёра иҷада чанд модел дора оз ман вишивкаша ай пеш нишон тим инуш 500 суми будиян духтарако барое ки паткла доран мана бинен чихе хушрӯае шута мепӯшен духтарако инаиша бинен бо чихе модели аҷоибак хулас инамин нархҳои дастрасу хуб аз моли туркӣ пешниҳод шудагиай ина духтарако бинен ай пеш бо чихе хушрӯай нархшон 380 сомон мана аз наздик бо метонен ба ҳазур тамошо карда интихоб кунен чӣ тавре гуфтум ҳам доставка доранд ҳам мисол метонед ин магазиншон биёен 108 магазин ин магазин аллакай ман як сол зиёд шуд навор мегирам беҳтарин моллора бо нархҳои дастрас тез пешниҳод мекунанд мана иша бинен вишивкадоракҳои хушрӯ чанд модел 380 сомон аз фурсат истифода бурда духтаро ҳатман биёену харидорӣ кунен духтаро бо як аксияи беҳтарини дигар дар ин нуқтаи савдо ҳастай инами намуд абайяҳо донаш 400 сомонай агар ята гирен агар дута бигирен сеимуш туҳфа мешавадтона марҳамат касе дар кораи ҳатман биёен магазин рақам 108 иҷа моделози чанд намудай ҳамаша нишон метам леки кам мондагиай успед кунен духтарако тезтарак омада харидорӣ кунен инаи спортстил ҳамроҳи румолшая инаи румол дора румоли чоркунҷаи хушрӯи фасон аз и бора светкаи сиёшам ҳастай сиёшам нишон тен ман ҳам аз и ҳастай ҳам бо сиёҳуш ҳастай ҳамин модела ҳозир аз сиёҳшам нишон метам марҳамат ина бинен духтарако ҳам сиёҳуш ҳам бежвиш 400 сомон беҳтарин нарх ана касоне ки мегӯянд ки дута яхела мегирем не духтаро агар шумо омаден мисола якта ай иш гирен якта ай як абаяи дигаш гирен сеюмша бо аз як намуди дигар туҳфатон мекунанд леки агар як дона гирен як донаш нархаш 400 сомон инаи модела бинен духтаро 800 сомон буд ҳозир боша 400 сомон шудагиай марҳамат тройкаяй кирта абая ва шарф дора инами сафедам кори дастиям ҳам хеле нархгузорӣ шудагӣ буд 700 сум 800 сум буд ҳозир боша 400 сомонай ана баъд бо азами корои дастӣ сиёҳошам ҳастай сиёҳои фасон ино сабука кантобистон да ба ҳазур мепӯшен духтаро ана баъд бо ҳози двойкаву тройкаҳои велюровишам ҳастай ҳозир велюриёша биёй ман айҷа нишон тиём мана духтарако инамино тройкаан двойкаян ҳаминоям нархошон ҳами хелай 400 сомонай донада касе ки дута гира сеимуш туҳфа мана бинен чихе хушрӯча ана кабучам аста ҳам кабучам нишон тиен ҳозир анамин кабутам бинен фасонаи велюрови тройкаи хушрӯ мана ҳамино ҳамаш 400 сомонӣ хулас тамошобинони азиз имрӯза навори мо аз нуқтаи савдои 108 магазина ҷамъбаст мешавад хайр саломат бошед и куртотон чандай 350 сомон и ҳамун фирмаи бренди бушрая ихтаро тоза турецкина кадомеша мегирен то инами гилчамайдара ҳамаш 350 сомонӣ тоза турки аҷоиб хушрӯянд иноша нишон додем 380 сум шудагиа нархи беҳтарин инош боша 380 ё 350 хулас ҳама чишон арзон шудагиа ҳатман омада ай пеш борошона тамошо кунем